телефон. чақчақ гапчап гирон шид прямош. илтимос занг назанем бачако. Не, бигалтам лето. оз як камбағал соҳиби порш мешава бачако. ва и камбағала на рустам соҳиби мошин кардем, на ма соҳиби мошин кардем. шумо сум ҷамъ кардем бигем я бародарда мошин кардем. 100%. Да. Финальный раунд. Ина бародар. Бачаҷон гӯш кун. Ай любой ҷош мефурад бигӣ. Ай ҷош мефурад. Ко? Гирифти атам. Бигӣ. Ина нигоҳ кунед. Дар прямой эфир ҷиянча гирифт. Ина оли ман нигоҳш накардам. Ина шумо да як нишон метам. 1186. Ошава. Соҳиби Порш Ошава. Файзуллаев Заримҷон. Занг биза. Файзуллаев Заримҷон аз занг биза. Номроша нишонате. Паҳ, била. Ошавад. Чанд? Хаб, паст. Хаб. Идестам. 84 36 65. Оли як секунд. Баш, ОТ4. Ина бачакҳои зангш мезанам. 82 будай братан. Недоступен бошад чикор мекунем? Недоступен бошад баъд. Давай я его найду, может, в этом WhatsApp. 1186? Да. 1186. Где мой телефон? Салом алейкум. Рестити боша ваздош. Заримҷон? Чиқе сози ака? Саломатиёт хубе ака? Ма берӯз ном дорум акаҷон. Хуби созӣ? тамошо кеса ака гиҷода қарор дорӣ? акаҷон муборак шава. Звук. ака Гирака. яскун хаб акаҷон ами як бор ами мора мардум мега ки мардума дурӯғ мегӯянд дурӯғ мегӯянд илтимос ами худат бигӯ ки мо туро мешиносем ака. зинда боши ака. порш дар дасти мо 18 дора. нигаш қадам мегирим ака. одам тароӣ кун. худат зангам биза. ман рустам қад гап зада ака соҳиби конкурс қатӣ. Ассалому алейкум ака. Шумо созе хубен пенҷен? номи ман рустам акаму духтартам аймо билет гирифтагӣ буда ака. ҳазор раҳмат шумо да барои боварӣ. ина мақсадтон наҳарӣ буда. ина миҷа ғайр аз шумо 1834 килосе каз дига ака ина миҷа номерои шуморо мемонем. если чо занг занантона. хоб ака ина бачо бридаги одам номеша занг занем. аср шид? шом шид? маҷлиси окей. вақти намоз шид. бачако қапенира я ҷамбаст ҳазор раҳмат. ма прямой ма мекишам брат. Не камера главный мурдагаш то бати